бо нархи сехонага шумо метавонед соҳиби манъ ҳамин ҳавлии фурӯшии дуошхонага шавед, чунки ин ҳавлӣ фавран срочно фурӯхта мешавад. Дар Гипрозем ҷойгир аст, маҳаллаи Пахтакор, шаҳри Душанбе. Чхеле ки мебинед ҳама раҳо то ҳавли асфальту бетон кардагӣ. Худи ҳавлӣ иборат аз 3 сотиқ замин ва 7 дар хона мебошад. дӯстони азиз, чхеле ки мебинед бино бо ғишти пухта сохта шудааст. об, барқ ҳама вақта менависад соҳиби хона. маршрутка, таксӣ ҳаст ва дар наздикии ҳавлӣ мактаб, масҷид, беморхонаам ҳаст. ҳавлӣ бо нархи ҳамагӣ 890 000 сомонӣ фавран срочно фурӯхта мешавад. албатта ки муомилаам дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад, омада аз пеши дида маслиҳат кунед. дӯстони азиз, ва дар охир хотир расон мекунем, наворое ки дар рӯи экран диден, ин наворое ба мо соҳиби хона равон кардагианд. мо худамон ин видеоҳоро нагирифтагием. ва агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали Dom TJ дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 907 14 55 15. танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, ба рӯи кор. худо нигаҳбон.